ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, мухлисони канали Экоҳаёт ва тамошобинони шабакаи иҷтимоӣ, умедворам ҳамагӣ хуб ҳастед. Ҳамдиёрони азиз, анори 100% аз ҷиҳати экологӣ тару тоза ва бо ҳосилнокии баланд бо истифода аз биогумус аз ширкати Экоҳаёт мана чӣ хеле ки мебинед ҳосилбандиаш ягон зарра на нуриҳои химиявӣ, на зархимикатҳо истифода шудааст. Яъне ки чӣ хеле ки мебинед дар вермифермаи Хуҷанд Сиҳмон қарор дорем. Мана бародарон, мана инҷа вермифермаи Хуҷанд Сиҳмон, ҷараёни рафти ҷуроиши корҳо дар вермифермаи Хуҷанд Сиҳмон, яъне тарзи ҷудокунии кирмои Калифорния бо усули ҳаракаткунанда. Мана ин тараф ҳамаш қати биогумусу кирмош дар ин як тараф, ин тарафа пурра озуқаи навро бачаҳо имрӯз дода шуданд. хулохат бо усули ҳаракаткунанда кирмо пурра ба ин тараф мегузарад. хуб, агар шумо низ хоҳед ки аз порӯи ҳайвонои хонагӣ ва мана ин гуна алафҳои пӯсида, меваи сабзавотҳои пӯсида як даромади хуб ба даст оварданӣ бошед, пас кирми Калифорнияро аз ширкати мо харидорӣ карда шумо низ дар ҳавлаи худ, дар хонаҳои худ ҳамин тиҷоратро ташкил кунед, биогумус истеҳсол кунед ва як даромади хубро ба даст оред. хуб бинед чӣ хел ҳосилнокии зиёд. Мана бародарон, анори 100% аз ҷиҳати экологӣ тару тоза. Мана ин ҳосилнокиашро бинед бародарон. Ино ҳамагӣ анори 2 сола. Мана дар муддати 2 сол аллакай ба ҳосил даромадан танҳо истифода аз биогумус. Мана бародарон, бинед чӣ хел анорҳои беҳтарин, яъне ки 100% аз ҷиҳати экологӣ тару тоза. Мана дар навор ҳаракат мекунем, нишон додам ба ина бинед бародарон, якҷо чӣ хел, яъне ки дар ин ягон зарра зархимикат ва нуриҳои химиявӣ истифода нашудааст. 100% маҳсулоти тару тоза табиӣ. Вермифермаи Хуҷанд Сиҳмон. Мана ҳамин пораҳоро кирмои Калифорния мо хӯрда биогумус истеҳсол карда. Медиҳад ки барои ҳамин гуна заминҳои санглох истифода бурда ҳосилнокии заминро 100% баланд бардошта боз маҳсулоти 100% аз ҷиҳати экологӣ тоза истеҳсол мекунем. бинед чӣ хел ҳосили фаровон. нигоҳ кунед бародарон, чӣ хел зебо. мана бародарон, ина бинед беҳтарин. бинед чӣ хел тоза, ягон зарра химикат истифода бурдага не, ягон хел касалиам надорад, бемориам надорад, ҳамаш ба дараҷаи аълош.